наврӯз ҷашни офариниш, паёми зиндагисозӣ ба ҳамоиву суруру шодмонӣ. наврӯз эҳёгари анъанаҳои миллӣ ва таблиғгари ҳунарҳои мардумӣ. наврӯз оини сулҳу оромӣ ва ҳамкориву дӯстӣ. наврӯз расму оин ва анъанаҳои он дар водии зарафшон. наврӯз ҷашни кӯҳану ҳамеша ҷавон бо вижагиҳои хос дар ноҳияи кӯҳистони мастчоҳ. рӯзҳои наздик аз телевизиони синемо.